як гурӯҳ аз муштариёни тарҳи сохтмонии манзили дастрас бо як номаи дастаҷамъӣ аз шаҳрдори Душанбе хостанд барои баргардонидани маблағҳояшон аз сӯи раҳбари собиқи ин ширкат кӯмак кунад. Ин нафарон, ки теъдодашон ҳудуди 100 нафар гуфта мешавад, аз он изҳори нигаронӣ доранд, ки бо гузашти моҳҳо аз зиндонӣ шудани раиси пешини манзили дастрас на пулашонро гирифта метавонанду на манзил. Моҳи феврали соли ҷорӣ додгоҳи шаҳри Душанбе Нурулло Наимов раиси пешини ширкати манзили дастрасро ба 21 сол ва 5 тан аз ҳамроҳони ӯро мутаносибан аз 8 то 16 соли зиндон маҳкум кард. Савса Ниёзова, сокини шаҳри Душанбе, 3 сол пеш ба умеди соҳиби хона шудан ба масъулони манзили дастрас $14800 дод, аммо ҳоло на танҳо хона, ҳатто маблағашро бозпас гирифта наметавонад. ӯ рӯзи 30 июн ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳукми тӯлонии Нурулло Наимов барои ӯ ва ҷабрдидаҳои дигар ҳеҷ кӯмак намекунад ва беҳтар аст маблағҳои онҳоро бозпас гардонанд. Муштариён мегӯянд, пас аз эълони ҳукм умед доштанд маблағҳояшон баргардонида мешавад, аммо бо гузашти 5 моҳ касе суроғашон намекунад. Онҳо мегӯянд чанд бор аст, ки ба шаҳрдори Душанбе муроҷиат мекунанд, вале бовар доранд, ки номаҳояшон дар сатҳи муовинони шаҳрдор баррасӣ шуда, мушкили онҳо то ба гӯши Рустами Эмомалӣ нарасидааст. Дар шаҳрдори Душанбе ба Радиои Озодӣ номаи шикоятии муштариёни манзили дастрасро ба унвони шаҳрдор тасдиқ карданд ва гуфтанд, ин нома дар ҳоли баррасӣ қарор дорад. Сайфулло Раҷабзода, масъули бахши ҳуқуқ дар шаҳрдорӣ, гуфт, молу мулки раҳбари пешини ин ширкатро на шаҳрдорӣ, балки давлат мусодира кардааст ва дар ин ҷо хадамоти иҷро ниҳоди ваколатдор аст. ҳаҷми маблағи амволи мусодирашудаи раҳбари пешини ин ширкат 23 миллион сомонӣ гуфта мешавад, аммо муштариён мегӯянд, пули онҳо дар маҷмӯъ 5 миллион сомонӣ ҳам нест ва агар ҳукумати кишвар хоҳад, ин мушкилро ҳал мекунад. Дар ҳамин ҳол Абдулҳафиз Қароқулов, вакили дифои Нурулло Наимов ба Радиои Озодӣ гуфт, аз болои ҳукми додгоҳ ба зинаҳои болоӣ шикоят бурд, то муддати ҳукми зерҳимояаш кам карда шавад, аммо додгоҳи болоӣ онро бетағйир гузошт. Сохтмони хонаҳои манзили дастрас дар Душанбе соли 2013 оғоз шуда, қарор буд моҳи сентябри соли 2015 нахустин соҳибони худро пайдо намояд.